салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз SOFSAVDO кӯмак мекунад. Дастафка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. салом тамошобинони канали TOQI TV. мавзӯи имрӯзаи мо оиди топ 5 инстаграм блогери тоҷик. имрӯзҳо истифодабарандагони инстаграм бениҳоят зиёд аст ва блогерон низ ҳаракат карда истодаанд то ин ки наворҳои хуб баҳри тамошобинон пешкаш кунанд. нафаронеро ки имрӯз мо дар бораашон гап мезанем на танҳо дар дохили тоҷикистон, балки берун аз он ҳам мухлисону тамошобинони худро пайдо карданд. хотиррасон мекунем ки мо онҳоро аз рӯи шумораи подписчик ё ин ки машҳур буданашон не, аз рӯи фаъолияти 3 моҳи охирашон гирифтаем ва агар ягон нафарро фаромӯш карда бошем ё агар хатое карда бошем, пешакӣ узр. рафтем. дар ҷои панҷум тоҷикон шоу Усмон. агар аз рӯи шумораи подписчик ҳисоб кунем, Усмон дар ҷои аввал меистад, аммо вақтҳои охир аз тарафи Усмон наворҳое ки пеш омода мекард дида намешавад. якумин наворе ки дар саҳифаи инстаграми тоҷикон шоу баромад 27 декабри соли 2016 буд. айни замон Усмон дар инстаграм зиёда аз 489 000 подписчик дорад, яъне қариб ки ним миллион. наворҳоеро ки бисёртар Усмон омода мекунад бо рафиқаш Сашка мебошад. брат, ами я савол, ами арӯз боло ё ки ҷуро? Конечно, ҷуро. Медоме ки арӯз поён дай. дар ҷои чорум Дишей. бори дигар хотиррасон мекунем ки нафаронеро ки дар бораашон гап мезанем, ҷойҳои онҳоро аз рӯи шумораи подписчик нагирифтаем. айни замон Дишей 153 000 подписчик дорад. аввалин наворе ки Дишей дар саҳифаи инстаграми Таҷ Дишей гузоштааст 11 марти соли 2018 мебошад. баъдан Дишей бо ҳамроҳии Усмон якчанд навор баҳри мухлисон пешниҳод намуда буданд. номи аслии ӯ Дилшод мебошад. барои чӣ Дишей? Дишей замони реп ҳам мехонд ва ин лақаб аз даврони реперияш мондааст. фаромӯш намесозем ки Дишей 4 маротиба барои подписчикони худаш мошинашро ба розыгриш гузоштааст, яъне ки бе билет. мо фаҳмидем ки вибр мекунем, рафа ҳаята бешавад, ҳамаш ба хоҳиши шумо обод бошед. дар ҷои сеюм Занҷабил бро. бале, шояд нафароне пайдо шаванд ки биган ё киян ё подписчикои кам доранд. хулас, топи интихоб намудаи мо аз рӯи фаъол будан дар 2-3 моҳи охир гирифта шудааст. гапа дур намебарем. Занҷабил бро ин номи гурӯҳ. иштирокчиёни ин гурӯҳ Матеош ва Фред. ҳама наворҳои онҳо шӯхиомез буда, нисбати дигар вайнерони тоҷик фарқ мекунанд. аз рӯи сухан, копия накардан, интихоби либос ва дигар амалҳое ки барои сабт кардани навор лозим аст. хулас, ин бачаҳко дар валнаи хичонанд ва умедворем аудиторияшона метонанд боз ҳам калонтар кунанд. айни замон Занҷабил бро 29 000 подписчик дар инстаграм дора ва як дона кафе дар Гипразем. навори аз ҳама машҳури Занҷабил бро. ака хи тило дори, тило мехарам, тило. ака тило дори, тило мехарам, ака. надорум тило додар. мебахши ака. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. дар ҷои дуюм Азигвайн. Азигвайн 75 000 подписчик дорад ва 200 000 хейтер. хейтер чиай? ина мисол дар комментария ҳози та ҳақорат мекунӣ ва ту ном дори хейтер. Азигвайн айни замон дар Москва қарор дора ва чӣ хеле ки ба ҳама маълумай, гурӯҳе доранд бо номи Kill House. Азиг бабник нест, неким ягон роликаш бедихтар нест. киҷои як дихтари хушрӯя дар видеои ҳамин мужикай. ба фикрам ягон чизи гирг дора. якум наворе ки Азигвайн бировардагиай 19 январи соли 2019. ай ҳама ролики популярни Азигвайн и блогери тоҷика дар Россия задан ки дар канали TOQI TV қарор дора. ман фикр кардам ки ҳамон бачаҳои дабартам мумкин ҳамё зада бошанд, тоз дар айнақлет хел кардам ки хиёл меги охир да миршид, хиёл кардам ам хел гапо меги озӣ. дар ҷои якум боша фақат ҳайрон намешем, чунки бисёриҳо ин нома нав мефаҳманд. Земачо 13
номаш Исмоил. то андозае ки ай видеош фаҳмидем ин бача дар Москва видео мекунад ва редка ба забони тоҷикӣ гап мезанад, ҳамаш ба забони русия. фикр мекунем ин бача мақсад дора аудиторияи калонтара бахапа, мисол узбеко, қирғизо, қазоқо, русо ва дигаро. агар ин бачара литвини тоҷикӣ бигем хато намекунем. дар гапи мо розӣ нестӣ? як бор видеоро тамошо мекунем. исмоил айни замон 110 000 подписчик дорад ва дар аккаунташ навистагие ки орзуи бо Мадина Басаева вохӯрдан дорад. барои чӣ вохӯрдан хаиша мо намедонем. хулас ин буд 5 инстаблогери тоҷике ки ай ҳар гӯша барои тамошобиношон вайнҳои ҳархела омода мекунанд. бори дига такрор мекунем ки мо онҳоро аз рӯи подписчик ё ин ки машҳур будан ба назар нагирифтаем. кадом вайнереро ки мо фаромӯш кардаем дар комментария нависед. лайк монда ба канали мо обуна шавед. хай дӯстон, худованд нигаҳбони ҳар яктаи шумо то барномаи оянда. нафароне ки аз конкурси мо билет харидорӣ карданд, ба диққати ҳамаи шумо расонида мешавад ки нафаре ки аз ҳама зиёд билет харидорӣ мекунад, як Nexi соли 2006 бо танировка туҳфа карда мешавад ва нафаре ки дуюм шуда аз ҳама билети зиёд харидорӣ мекунад, соҳиби Redmi Note 9 мешавад. дар конкурси мо 3 мошин ва 16 телефон мебошад. нархи билет ҳамагӣ 500 рубл. рақамҳои Сбербанки мо дар рӯи экран. чеки худро ба WhatsApp мо равон кунед.